дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. манъи кор барои муҳоҷирон дар чанд самти дигар дар Воронеж. дар вилояти Воронежи Федератсияи Россия дар соли 2025 боз дар чанд соҳаи дигар кор барои муҳоҷиронро манъ карданд. дар ин бора расонаҳои Русия хабар дода навиштанд, ки қарори манъи кори муҳоҷирон дар ин соҳаҳоро раиси ин вилоят Александр Гусев санаи 28 декабри соли 2024 имзо кардааст. акнун муҳоҷирон дар ин вилоят наметавонанд дар соҳаҳои колорасонӣ, маориф, тандурустӣ, тиҷорат ва нигоҳубини беморон фаъолият кунанд. муҳоҷирон ҳақ доранд дар ин вилоят танҳо боркашонӣ, кӯчаробӣ ва фарошӣ кунанд. гуфта мешавад, муҳоҷироне ки ҳоло дар вазифаҳои барои онҳо манъшуда кор мекунанд, аз кор озод карда мешаванд ё бо дастури раиси ин вилоят ба вазифаҳои мувофиқ гузаронида мешаванд. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.